дар одатан мегуфтанд ки баъзе инсонҳоро илм девона мекунад, баъзе инсонҳоро шӯҳрат девона мекунад. хуҷанди шумо ку бо берава занша таҷовуз мекуна кулобӣ гуфти шумо худтон бо мега акоҷон янге чӣ хел буд бовардори амира мардуми хуҷанд дар хонааш одам намебарад. яъне ин чиза ку раси навсигда бигем ки дар ёдот бигиред, агар ки дар уҷа зиндагӣ накарда бошед ва ин чиза фуромӯш накунед. назарат мехоҳам. як кулобӣ омаду намедонам ба коргарои Раҳмонов даромаду хонаи мардуми хуҷанду зани ӯро таҷовуз карду ва биромаду бо ӯ хуҷандӣ гӯё ки дар пушти дар шиштагӣ янгет чихел янгет, яъне ки ҳамин уже талаффуз худаш бигем ки ҳамун калимае ки коме худта навиштагӣ аст бародарам, вақте ки таҳқиқ намекунӣ ӯ чиза ки то куҷо асос дорад, яъне биромада дар интернет бигем ин калимаҳоро гуфтан, таҳқир кардан як пас задани як ҷавонмардои як минтақае ки гӯё ки яка кулобиҳо зуранд ва ӯ бигем ки тамом дигар ӯрамон нолану ва кулобиҳо чӣ коре хоҳад дар болои сари ӯ дора бигем ки хиёл мекунанд ки мардуми хуҷанд я мардуми тарсончак аст. Не, мардуми тарсончак нест. мардуми хуҷанд просто аввал фикр мекунад, баъд корша мекунад, бисёр фикр мекунад ва ӯ чизое ки мо мебинем дар кӯчаҳои мо ки мекунем мегардем, мо мардум фикр накарда, мисоли нами гапе ки зад фикр накарда ами гапа зад дар бораи ҳаққи ҳамун, дар бораи номи ҳамун бигем як намедонам пас задани мардум, як таҷовуз кардан бо янгет чӣ хели слишком мебад буд. яъне ҳамин инсон фикр накарда гап зад. барои ҳамо бигем хубтар мешавад ки ҳамон бахшиш пасад. фикр кунам ҳамин хуб аст. намефаҳмам як инсоне ки як маълумот дар як ҷо надорад, як умуман ва дар ҳаққи як миллат аз номи як миллат бигем аз номи як минтақа, миллат мегум бузург, аз номи як минтақа ба минтақаи дигар тӯҳмат кардан, гӯям ки ман худам фарзанди хатлонзамин ҳастам ва дар суғдзамин бигем ки бисёр солҳо зиндагӣ мекунам. ин воқеан бигем ки як тӯҳмат аст ва ман чандин бигем ки асос ва мисолҳо барои бигем ки ин суханҳо меорам. аввалин чизе ки мардуми хуҷанд янгет намегӯянд, яъне ки мардуми хуҷанд киноя мегӯянд, келин мегӯянд, келинам, яъне агар қатъи мисол ман суҳбат кардаиста бошад дӯсти ман зани хеча бигем ки занам намегӯяд, янгет намегӯяд, яъне ки агар ман дар ягон чиро муроҷиат кунам, мисоли ягон чиро бигӯям, мегӯяд киноят ба ёро кардам ё киноят ба гӯ ё ки киноят ба гуфтагӣ ҳастам, рафтааст киноят мегирӣ. яъне ки агар ягон чиз шавад ки ман рафта мисол аз хонаи дӯстам агар ки ягон чиро гирифтанӣ бошам, занг занам, гӯгум ки дӯсти азизам, барои ман фалон чизите лозим аст, мисол гирем як ключ боша, як намедонам як чиз боша, бигем ки агар хонада мисол оилааш боша, мега ки ман киноят ба мегум, рафта аз хона мега киноят мемонад пушти дарба ва гир. яъне як чизе аст, янгет намегӯянд мардуми хуҷанд. мисол бигӯяд ки ман агар дӯстам бишинем гуфтам зан ма гуфтам инаи кард, занам инаи кора кард, янгат инаи кора кард, гуфта агар мо кулобиҳо суҳбат кунем, мардуми хуҷанд келинам гуфта суҳбат мекунад, зани хеча келинам мегӯяд ё киноят мегӯяд. кинояти кард, киноят ба гуфта будам, киноят рафт, киноят омода кардагӣ ё ки келинам кард ки ҳамла мекунам. тимболи ӯ медромадааст, таҷовуз мекардааст, баъд таҷовуз карда биромадан баъд мегуфтааст ки янгет чӣ хел аст. яъне ки ин ки мисол байқари мардуми суғд, мардуми хуҷанд бисёр мардуми хуб ҳастанд, яъне намехоҳанд ҷангу ҷанҷоли зиёдӣ, барое ки ӯ тамаддун ва маданияти ино аз дигар минтақаҳо агар бигирем нигоҳ кунем, шояд ки
бигем 300-500 сол пеш рафтагӣ аст. Шахсан ман аз нигоҳи худам ки унҷа зиндагӣ мекунам ва таваллуд шидагӣ ҷом аст. Дар ҳар минтақа ман бисёр сафар мекунам. Дар инҷа зиндагӣ кунам, зуд мерам. Яъне дар бораи рафтор, кирдор, инсоният, одоб, рафтор бигем ки шояд 500 сол аз тарафи одоб, аз тарафи хатмон пешравӣ кардагӣ аст мардуми Хуҷанд.